салом, фарзона ҳастам бо шумо дар ютуб канали Lifestyle in Korea. Аньясия ёробун, фарзона имнида. Беҳад борони сахт бо шамол қатӣ. Дӯстони азиз, дар шаҳри мо низ боришост. Даъда зонтӣ кам бошад, борон беҳад зиёд аст, либоса дар танак тар мешавад. Пеш аз оғози барнома бароятон гуфтание дорам. Компанияи Faberlic занҳои хонашинро ба кор даъват мекунад. Чӣ тавр? Бо диққат бошед, мефаҳмонам. дар ин кор аз шумо маълумоти олӣ лозим нест. забони русӣ низ ҳатмӣ нест. кор дар ҳақиқат мувофиқи занҳое ки хонанишинанд, нахонданд ва дар тарбияи фарзандони худ машғул ҳастанд. занҳои хонашин фурсати он расид ки шумо низ баробари занҳои коргар дар берун не, балки дар ана ҳамон хона нишаста меҳнат карда маоши хуб ба даст оред. чӣ гунае ки медонед, компанияи Faberlic бо маҳсулотҳои баландсифаташ дар ҷаҳон машҳур аст ва аз тамоми мамлакатҳо занҳо дар ин компания кору фаъолият мекунанд. рафти кор чӣ гуна аст? фикр накунед ки шумо боро гирифта хона ба хона гашта савдо мекунед. не, шумо дар хона нишаста баробари тарбияи фарзандон танҳо тариқи телефон, интернет дар ин фирмаи Faberlic кор мекунед. командаи махсуси худро месозед ва аз рӯи командаатон бал гирифта ба боло мераведу маош мегиред. ин ҳақиқат аст. ягон ҷои фиребу найранг надорад. дӯстони азиз, имрӯзҳо мебинем чӣ қадар занҳои тоҷик, ҳатто бисёри блогерои ютуб дар ана ҳамин фирмаи Faberlic кор мекунанд, чунки кораш ҳақиқат аст. маоши хуб медиҳад компанияи Faberlic. фирмаи Faberlic на танҳо косметикаҳои ороишӣ дорад, инчунин маҳсулотҳои лозимае ки дар рӯзгор истифода мебарем, чун мо занҳо ҳамеша дар кухня сару кор дорем. тамоми ашёҳои кухняро мо аз мағозаҳо харидорӣ мекунем ва шумо метавонед аз ин пас ана ҳамон лавозимоте ки дар кухня аст, яъне тамоми ашёҳои кухняро, табақу косаю сковородкаю дигар, салфеткаҳо, латтаҳои чангтозакунӣ, маҳлулҳо, собуну, шампуну, айнаю дигаре ки ҳамеша дар зиндагӣ мо истифода мебарем, аз ин пас метавонед аз ин компанияи Faberlic харидорӣ кунед. баробари харидорӣ кардан ба шумо бал дода мешавад ва шумо метавонед ба воситаи бал боло бароеду компанияи худро сохта маоши хубро ба даст оред. ин ҳақиқат аст. дӯстони азиз, бонувони азиз, бонувоне ки дар хона нишастаед, шансро аз даст надиҳед. бовар кунед, беҳтарин пешниҳоди кор аст барои шумо. инчунин ин компания боз ғайри ин розыгришҳо дорад, тӯҳфаҳо дорад, бонусҳо дорад. занҳои азиз, пушаймон намешавед, баръакс шод мегардед. нафароне ки агар мехоҳанд кору фаъолият намоянд дар ин компанияи Faberlic метавонанд тариқи ана ҳамин рақамҳои гузошташуда ба ана ҳамин хоҳараки азиз нависанд ба шумо тарзи регистратсия карданро, яъне омӯхтани корро, саршавии корро ба шумо мефаҳмонанд то расидан ба директорӣ. ба шумо тамоми нозукиҳои ана ҳамин корро мефаҳмонанд. ин хоҳараки азизи мо тӯли 7-8 моҳ мешавад ки дар ин компанияи Faberlic кору фаъолият доранд. дар ин муддати кӯтоҳ аллакай директор шуданд ва 3 линияро пеш мебаранд. дар ин муддати кӯтоҳ тавонистааст ки ин хоҳари азиз худро ба директорӣ расонад ва шумо низ дӯстон метавонед ки кор намоед, фаъолият намоед ва дар чунин муддати кӯтоҳ ба боло бароед. занҳои азиз, фурсат фаро расидааст. пеш аз оне ки шумо аъзо мегардед дар ин компания, ба шумо тамоми нозукиҳои корро мефаҳмонанд, шуморо дар кор тайёр мекунанд, баъдан шумо метавонед ки ба кор шурӯъ кунед. барои аъзо шудан дар ин компания танҳо аз шумо ному фамилия, рӯзу моҳу соли таваллуд, суроғаи хонаатон ва копияи паспорт. сурати паспорт лозим нест. ана ҳамин қадар чиз барои аъзо шудан лозим аст, дигар чизе лозим нест. дӯстони азиз, шансро аз даст надиҳед. дар зиндагӣ пул ба даст овардан кори саҳл нест, яъне кори осон нест. ба осонӣ маблағ ба даст намеояд. барои ба даст овардани маблағ танҳо меҳнати ҳалол лозим аст, яъне меҳнат кардану ба пеш ҳаракат кардан аст. кор заҳматталаб аст. ҳар он коре ки бо мушкилӣ сар мешавад, албатта ки оянда роҳаташ фаровон мешавад. бонувони азиз, зиндагии худро аз ин ҷо оғоз кунед, албатта ки аз фирмаи Faberlic. шансро аз даст надиҳед.
нафароне ки агар мехоҳанд кору фаъолият намоянд дар ин компанияи Faberlic метавонанд тариқи ана ҳамин рақамҳои гузошташуда ба ана ҳамин хоҳараки азиз нависанд ба шумо тарзи регистратсия карданро, яъне омӯхтани корро, саршавии корро ба шумо мефаҳмонанд то расидан ба директорӣ ва шумо тамоми нозукиҳои ана ҳамин корро мефаҳмонанд. бароятон барору комёбиҳоро таманно дорам. орзуи нақшаҳои зиндагиятонро дар ана ҳамин компанияи Faberlic амалӣ намоед. دوستان عزیز، در شهر ما نیز بارش‌ها سر شد. در شهر پگو نفرانی که در راه هستند احتیاط کنید. خیلی که در شهر سئول شروع شده بود، الان در شهر ما نیز شروع شد. خداوند همه ما را نگهدار باشد. از دیشب باز اما میخواد باران سر کردگی، بارانی سخت از چپ، از این شب. شخصانی که در راه هستند، در ماشین هستند احتیاط کنید دوستان عزیز. نفرانی که در انا همین کاره کار و زندگی میکنن. نه بیرون برآمده میشود نه هیچی. باران به حد سخت است. از دیشب باز انا همین گونه باران است. از دیشب باز گرچند زانتیک در دستم هست لیکن تفتری آب شدم. به حد باران سخت با شماقتی. در دست زانتی کم باشد باران به حد زیاد است، لباسا در تنک تر می شود. مردم چکل تاگی آب باران به حد زیاد است. باران به حد Thank you.